коронавирус дар қатори дигар одамон ба ҳаёти маҳмадхон эмомов таъсир расонид. ӯ муаллим аст. аз рӯзи пайдоиши ин беморӣ муносибати ӯ нисбати муҳофизати саломатиаш ҷиддитар шуд. акнун пеш аз оғози кор ва анҷоми машғулиятҳои дарсӣ дар мактаб қоидаҳои гигиении санитариро ҳатман риоя мекунад. дар ҷавони кориаш ҳамроҳ бо китобҳои дарсӣ маводҳои пешгирикунандаи бемории коронавирус ва дигар бемориҳои сироятӣ, антисептик, собун, садчоқ ва якчанд намуди ниқоби тоза истифода нашуда нигоҳ дошта шудаанд. тибқи қоидаҳои муайяншудаи пешгирии ин беморӣ маҳмадхон аз ин воситаҳо истифода менамояд. марракҳои дастаҷамнона аввал мешид, майнисҳо мешид, мисол дастфишурӣ мешид, ҳамин чизо аз байн рафтанд. ҳамиам яке аз таъсирои коронавирус аст ки бо даст салом кардан ман муаллимо ҳамаш бо ниқобҳо меоянд. оди салом фақат айду ассалому алайкум мегӯй медурӯй ҳама али коллектив аллакай одат шуда одат ҳаррӯза шуда байни ҳам 1 метр 2 метр масофа гирифта гап мезанад суҳбат мекунад дар ҷои ҷамъиятӣ аз ҷои ҷамъ ҳаракат мекунӣ ки канор бигирад. иҷрои чунин амал барои маҳмадхон одат шудааст. дар манзили истиқоматиаш барои пешгирии бемории коронавирус ва дигар бемориҳои сироятӣ риояи қоидаҳои гигиении шахсиро барои аҳли оилааш тавсия дода, дар ин самт дар ҳавлӣ шароит муҳайё намудааст. ин дастшӯякро дар ҳамин давра сохтааст. собун, антисептик ҳамеша ин ҷо муҳайё мебошанд. ҳозир ҳар як назорат мекунӣ, ҳар як хоҷагида, хусусан хоҷагии хидматда ҳама чиз тоза, озода, шуштагӣ, шав ягон чиз намемонад. мисол хӯрокҳо мехӯрӣ, ҳамун асбоби хӯрокхӯрӣ ҳамаша мешуванд, тоза мекунанд таҳти назорат. гигиена шахсӣ ба дараҷаи олиш риоя бояд шавад. ба филм ҳам риоя шид. баъд ҳамин коронавирус тағйиротҳои куллӣ ба амал омад. ба хонаи ҳамсоё, ҷои ҷамъиятӣ ки одамо ҷамъ мешаванд, камтар рафта, план дорем, дар нақша дорем. бо мехоҳем ки оилаи худмона дигар оилаҳои ҳамин чи халқи қишлоқи мо сиҳат саломат бошанд ба ҳамдигар. баъд суҳбатҳо дар камбудиш чия? минусиш чия? камбудиш ҳамин шид ки меҳру муҳаббат кам шид, рафту омад нисбати якдигар. челе ки аввал мерафтӣ, ҳозир ҳар хеле одам мехоҳад ки барои ҳоли аҳвол бипурсӣ, як ҳазар мекунад. мисол салом ай байн рафт, даст фишурдан мумкин нест, бо ниқоб. инам чизо камбудианд. коронавирус нигоҳи ин оиларо ба ҳаё дигар кард. дар ин давра аъзоёни оила бештари вақти худро дар хона мегузаронанд, ба кори рӯзгордорӣ машғул мешаванд. дарахтони боғи назди ҳавлигиро нигоҳубин карда, акнун ба ҷамъоварии ҳосили онҳо машғул мебошанд. аз ин меваҳо барои захираи зимистон шарбату нушобаҳо тайёр намуданӣ ҳастанд. тағйиротҳо ҳаме ки мо карантин кард, ҳамин хонаро маҳкам кардем, хай дар ҳолаи ё занако шиштан кам шид, дугонашинӣ кам шид, ҳарҷоравӣ кам шид. хеле бо дар ҳамин хона будем, бо корҳои хоҷагида бисёр машғул шудем, закуска кардем, тайёрӣ ба зимистон хеле бо дидем. нигоҳи хона набромем. вақти мо омӯзгорум барои ма қин буд. мехостем ки дар доираи ҳам фарзандо бошам, қатъиян мо кор кунем, барнома қафо намонад, кӯдако қафо намонад. барои ма қин буд ки кӯдакои ма қафо монд, фарзандо қафо мемонад, дарс қафо монда. дар чунин вазъият дар муносибати ҳамсоядорӣ ҳам тағйиротҳо ба амал омаданд. дар деҳаи восиобод, маҳаллае ки маҳмадхон зиндагӣ доранд, занон мегӯянд ки байни ҳамсояҳо муносибат дигар шудааст. хеле дигаргуниро ҳис кардем. барои рафтомад, барои инам тозагӣ, барои ин саломкунӣ, барои мачакунӣ, ҳамин ки корҳоро мо ман кардем. ҳамита қабулай гуфтаем дастмон пеш бар кардему, дугонумот қати ягон гап мезадем. тари ранги аввал даври бори чӣ намекардем. рафтомади чӣ надоштем мо. оста мерем, обатам кан дигар омӯхта шидем. паси дарвоза набромадем, навоша бегаҳ мебромадем, сар мебромадем. гопуҳай карданда қатишон мерафтем, ози намерем. ин ҳамин хонада омӯхта шидем. агароти хидмон мерем, хонаи хидмонда мешидем, исусуну васоқади гап мезанем. ҳамида омӯхта шидем, навоша итари набудем. резервиш дарак чиай бугӯ акам чихел бугум. ҳамин ҷои хостагида ҳам бирам бугӯи хиҷолат мешавад, мегӯи ки хай мерам, ҳама маҳқул мекунад, намекунад, хуш мебинад, намебинад. гуфтам та хидмона кашида мондем, хай ҳама маҳқул шида монд. бо хела кӯдакомон қатӣ дарс тайёр кардем, хела чиза кӯдакомон омӯхт.
оиди панҷшавӣ коронавирус таъсири он ба ҳаёти одамон дар ин хусус аз рӯи мушоҳидаҳо суҳроб табаров андешаҳои ҷолиб дорад. дар ин гузориш ба сифати коршиноси барнома оиди ҳамин мавзӯъ нуқтаи назари ӯро фаҳмидем. албатта аз ворид шудани ин вирус ё вабое ки имрӯз гуфта истоданд мо хурсанд нестем ва ин ба мо вобастагиам надорад. лекин вақте ки тамоми ҷаҳонро фаро гирифт, ҷиҳатҳои манфиш ҳамин ки мо аз муошират бо якдигар каме дар муошират бо якдигар маҳдудият ба вуҷуд омад, инам рӯя кардан дар кор. лекин агар аз нуқтаи назари одобу ахлоқи шарқӣ бигирем, агар мо то як андоза аз ин зарара мебинем, барое ки инсон бо муошират, бо гуфтугузор, бо суҳбат бо якдигар зинда аст. масалан дидорбинӣ, ҳамсояшинӣ, ба дидори хештабон рафтан, аллакай ҳамин чиз ба каси маъқул аст, ба каси маъқул нест, ё худ қоидае ҳаст ки бояд мо наравем. лекин агар ин хел бигирем, аз таҷрибаи ҳаётӣ агар бигирем, бисёри мо одоби муоширату ахлоқа аз маъракашиниву аз шиштан бо шахсони аз худ калонсол ё шахсони мӯътабару бузург як чиз мегирем. ман ҳамин аст ба фаҳмиши ман. ҷиҳати мусбиш ҳамин ки мардуми моро ҳушдор сохт ки ба тозагӣ ба гигиена бештар диққат бутанд. касе ки набошад аллакай бин ки ҳамин чиз бо задаву сироят накунад. агар чӣ қадар одами тозакор набошад, як бор ду бор се бор маҷбурае ки агар як камтарак ақл фаросат дошта бошад, дар як рӯз 3 маротиба дастша ба маводҳои антисептикӣ тоза мекунад, мешӯяд. ин ҷиҳатҳои мусбӣ аст. ҳеҷ вақт мо хурсанд боз мегӯям ки набудем аз он ки ин вирус вориди кишвари мо шавад. муносибати одамон ба коронавирус як хел нест. ин қаҳрамони гузориши мо Сафар Раҷабов мӯйсафеди 82 сола аст. бо вуҷуди он ки синну солаш дар ҳоли риск қарор дорад, аз ин беморӣ наметарсад. Сафар Раҷабов гуфт ки дар ин давра дар муносибати одамон дигаргуниҳо ба вуҷуд омаданд. онро ӯ мушоҳида намудааст. одамо бисёр аз ҳад зиёд амира муболиға карданд ба шахсияти одамон ҳамин таъсир кард. вақте ки таъсир мекунад, бисёр одамоне ҳастанд ки дар зиндагӣ иродаи мустаҳкам надоранд, ба ҳар як кори майдаву чӯйда ғам мехӯранд. барои ҳамин ҳамон одамро таъсир мекунад ки бештар метарсад ва тарсам мешавад. бисёртари ба мо одамоне таъсир кард ки дарвеш набуданд, баландҳимат буданд, сармоя доштанд. баъд бисёртар фикри мисол зиндагиву баъд сармояву ҳамон чиза ки бихӯрӣ, ҳамин касал ба ту таъсир мекунад. оиди таъсири коронавирус дар ҳаёти одамон дар ин гузориши мо андешаи чанд нафар аз шаҳрвандонро ҳам ҷой намудем. маъракода кам мераванд одамо. мисол як одам агар айму касал шава, вабшам ягон кас синш намерава, хабаргириш дарҷа намерава, то ҳамун моменте ки айму ситуатсия буброям одам. ҳазар мекардан одамо ки хабаргирӣ меоманд, мисол як чиз карда ҳазар мекардан ки мисол биён хабар бигиранд. як муносибати сарди одамон пайдо шуд, байни одамон як муносибати сард пайдо шуд. яъне ки одамон дигар аз ҳоли якдигар хабар намегирифтанд. дар навбати аввал худи духтуро ҳам аз ин беморӣ ҳазар карданд. маҳмадхон эмомов мегӯяд ки дар ин рӯзҳо одамон бо ҳамдигар меҳрубону ғамхор бошанд. дар як ҷойагӣ мо метавонем ин рӯзҳоро паси сар намоем.